салому алайкум бародарои муҳоҷир. Як бародармона гум кардагӣ мехоҳем дар пайдо шудани ҳамин саҳмгузор бошем. бародаро Мансуров Муҳаммад Абдуғаффорович, соли таваллудш 1999, аз Тоҷикистон, аз Панҷ мебошад. рӯзи якшанбе бегаҳ биромадагӣ, бедарак шудагӣ, то ҳозира 5 рӯз шид ина чанд рӯз шид гум кардагимаш. бародаро дар куҷое мебинен, мешиносенаш, рақам мемонем, дар ҳамин рақамҳо занг бизанен. 967 23 73 35. илтимос дар кофткови ҳамин бародари мо саҳмгузор бошем. салом дӯстони меҳрубон, худо нигаҳбони ҳар як қадами шумо боша. аввалш парвардигор ва шумо ҳастед ки чӣ қадар мардами ниёзманда кӯмак мекунед, дастгирӣ мекунед, видеоро паҳн мекунед. Парвардигор аз ҳаматон розӣ боша. дӯстони меҳрубон, масъалаи кӯдака ки дина ёфта буданаш, падараш хай раҳмат гуфт. шумо бисёр гуфте ки намеге аз ки ҷо ёфтанаш, ҳамҷа гуфта будам, ба диққат мумкин гӯш накарде. аз шаҳри Душанбе ая балниса ёфтанаш, аз видео дидан, рақамои падараша занг задан, алҳамдулиллоҳ омад фарзанда гирифт. аз ҳаматон миннатдор раҳмат. барое ки дастгирӣ менед, лайк менед, падилица мекунед, мақсад барои одамои гумшудагӣ. ин ай акай Муҳаммадҷон Ёқубович гумшудагия 5-6 рӯзи дар тарафи метрои Проспект Мир. миллатиш ӯзбек, аммо ай Тоҷикистон аз тарафи Панҷай. бародаро хоҳиш кардам, гуфтам аввал бибине бисанҷи, баъд видеоро бибинем ки бо пагарӯз нагам ки мақсад удалӣ чикини бача иҷа уҷа рафта буд. гуфне дар ҳақиқат гум шудагия рақамош кор намекунанд. рақамое ки наи 3-5 дар рӯи экран мебинед, рақамои бародариш ки қатиш кор мекардан. ман сурати я дар рӯи гапзанӣ вай мемонам ки мақсад чӣ хела гӯш рӯ нишонатӣ. дӯстони меҳрубон, хоҳиш мекунам ҳамин бача касе мебинад, дар ҷое мақсад медунаш, дар ҷое дидаш, хоҳиш мекунам ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. фарқ надорад дар куҷо боша, шояд дар ягон сезо, дар зиндон, шояд намедонам дар куҷо боша. бародар агар видеоро мебинӣ, хоҳиш мекунам ба бачаҳо занг бизан, ташвишан бародарот, яъне либосот ҳамуҷа ҳама ин паспорт маспорта партак, паспорт дар ютуб мо монда наметунем. раҳмати худо барои дастгиритон дӯстон. видео дароз нест, падилица кунед, хоҳиш мекунам. худо нигаҳбони ҳар як адами шумо. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракату. дастгирӣ кунед видеоро дӯстон.